ассалому алайкум бародарон ва хорони олиқадр ва бинандагони муҳтарам. Ин видеои ман барои баъзе блогерҳои дурӯғгӯ, хитоб ба блогерҳои дурӯғгӯ. Блогерҳои дурӯғгӯ чӣ хеле ҳастанд? Сабаб мешаванд, ки як одам аз пишти ҳамун блогерҳо фиреб мехӯрад. Чӣ хел фиреб мехӯрад? Мебаранд дар шабакаҳои иттилоъоти компютерӣ, дар шабакаҳои WhatsApp, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok, Telegram, дар дигар шабакаҳое ки фаъолият доранд, тамошобин доранд, эълон мекунанд, ки кор дар Аврупо, яъне дар Германия, Полша ё ин ки Великобритания, Канада кор мегӯну. Баъд менависанд, ки хушхабар, фалон программа фалон рӯз кушода мешавад, фалон число. Анамин гапҳошон хато ҳаст. ҳамон программое ки ту дар назар дорӣ, ҳамун чизҳоро ман 3 сол 4 сол бозе ки ҳамин пайгирӣ карсодиам, ҳамин хабари рост ёбам, хабаре ки бар дурӯғ набошад ёбам, агар эълон мекунам. Ман анча боз видео накардиам, барои он ки хабарҳои рост нестанд, хабарҳое нестанд ки дар Аврупо мисол рафтан ягон хабари аниқ бошад, ягон программа кушода шавад, ки ман эълон кунам ҳамон одамо раванд, фиреб нахӯранд. А ту мебароиҳу мегӯӣ, ки хушхабар фалон программа кушода мешавад, фалон число. Он программе ту дар назар дорӣ ва як сол ба 10 одам 15 одам мегирад ё не? Оз ҳамаш маҳкам шудагай. Оз баъзе программое ки кор меранд Аврупо, ҳамаш маҳкаманд, ягон ташқи рафтан намешавад. Аммо хабари аниқ бошад, агар гӯ, хабари аниқ набошад, дурӯғе, ку барои подписчик ҷамъ кардан, худат медонӣ, ки барои подписчик ҷамъ кардан ҳичи ту пулам кор намекунӣ. Барои ҳамин ҳаракат кун, ки як мардуми сарсон саргардон накун. Дина подписчикои ман ба ман алоқа буромадан, связ буромадан, гуфтанд, ки мо 10 000 сомон фиреб хӯрдаем, 2 нафар 5 000 фиреб хӯрдаем. Ман гуфтам, чӣ хел фиреб хӯрдед? Шумо аз куҷо хеле пул додед? Вай кард ва ё через WhatsApp як одам пул додианд, ки ту ҳуҷҷатои мо рост кун, мо Великобритания кор равем. Вай одам мегирад пулу, мегӯяд мо виза рост мекунем, электрон виза рост мекунем, мегӯяду пулошуно мегирад, WhatsApp-шо мекушад. Ман гуфтам, чӣ хел шумо вай ёфтед? Мегӯяд, ки мо блогерҳоро тамошо кардем, гуфтанд, ки фалон число кушода мешавад, мо дар омада кофта ёфтем, ҳамин чиза. Гуфт, ки ман кор қабул мекунам, кор мебарам, гуфта моро фиреб дод. Ана ҳамун боис мешавад, ҳамун хабарҳои бардурӯғи ту, хабари бардурӯғ паҳн карданат, ҳамин одамо фиреб мехӯранд. ҳамин кор кардан дар кор неста. Як бечора говш мефуршад, гӯсолаш мефуршад, аз банк пул мегирад, ба умед мегирад, ки сумкоркунӣ меравад, пулкоркунӣ меравад, ки зиндагиш пеш барад. А ту мехезию хабари бардурӯғат қити ҳамун бечораро саросема мекунӣ, мехезид, пур мекунад, ҳамун мошенникҳо қити фиреб мехӯрад. Барои хабар бардурӯғ паҳн кардан худаш як ҷиноят. Ту медонӣ ин чиза. ҳам блогерҳои дурӯғгӯ ҳам бина ҳамин видео мефаҳманд, ки ман ҳамонҳоро гуфтодиам. Медонӣ, ки ҳамин чиз ҷиноят ай, не ки бо ҳамин чиз давом досодӣ. ҳамин хабари бардурӯғ паҳн кардан ин худаш як ҷиноят ай. Мардум сарсон накун. Мардум барои ту барра ё гӯсфанд нестай, ки мардум сарсон кунӣ. ҳамин хабари рост гӯ, худаш подписатсия мекунад дар ту. Ман ҳамин барои ё чиста барои ёрдами мардум ҳамин чи канали ман кушодагӣ ҳастам. Барои ман подписчик дар кор не, лайк ҳичи дар кор не. Барои ман хабари дурустиам, ки як бечора раваду як майда нунашо ёбаду ҳамун ризқаша барад. барои мо ҳаракат накун, ки ҳам як бечора туро мепурсад, як бечораи муҳоҷир туро мепурсад, ту хез аз слабости вай истифода бурда гапи дурӯғаш занӣ, ки шитоби ба ту ҷалб шавад. Ба худат ҷалб накун. Мардум қити бозӣ накун. хуб, боқӣ дар амони Аллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.